дастаҳо ба майдон омаданд ва ҳатто коргардон ба мо айни ҳол ҳайатҳои дастаҳои марказии варзиши артиш ҳоло дастаи дуюми чемпионат ба ҳисоб меравад ва Истиқлол бо касби 18 имтиёз дар ҷои аввал аст. Клуби марказии варзиши артиш бо баробари тими Истиқлол клуби марказӣ ва ҳоло бошад ба ҳайзи сармураббӣ ӯ воқеан ҳамаро қоил карда истодааст. Рақобат аз маркази майдон шурӯъ мешавад ва мо дарҳол таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайатҳои ин даста ҳарф хоҳем зад. Фирӯз Қараев аз кунҷи майдон омодагӣ мегирад барои тӯбро ба бозӣ даровардан. Ирсол ҳам буд, ҳолати бисёр ҳам хавфнок, аммо Сердюк аз мавқеъ дуртар мешавад. Зарба за ҷониби дарвоза, бале зарбаи заминӣ ва тӯб дар дасти Сафар. Вазият Анани Жулиос бисёр хуб бозӣ кард ва тавонист ин ҳолатро бартараф кунад, аммо ҳамлаи дастаи Хуҷанд идома меёбад. Ирсол ба дохили ҷарима гол. Ҷера марказии варзиши артиш як зарбаи хеле сахти дигар аз масофаи дур ҷониби дарвоза. Билонге садои штаки довар баланд мешавад. Зарба ҷониби дарвозаи Хуҷанд. Партов ба ҷарима гол. дарвозабон мавқеашро аз даст дод, аммо бозингарони дигар як зарбаи дигар дар иҷрои ӯ. Чӣ қадар сахт, чӣ қадар хавфнок, аммо тӯб каме чӣ қадар зарба бо суръат буд дар иҷрои ин бозингар. Боз Ҳабибов сармураббии ин даста Шамсиддин Қосимов. Таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати тими Хуҷанд баъди ин ҳамлае ки аст. Одилов ирсоли ӯ ин зарба буд, на ин ки ирсол ва мушкил аст дар ин вазъият ва муваффақ ҳам намешаванд. Ҳоло ирсол ба ҷаримагоҳи клуби марказии варзиши артиш. Фурсат барои Артём Сердюк. Зарбаи ӯ иштибоҳ мекунад ин бозингар. Партов ба ҷаримагоҳ. Фурсат барои задани зарба. Дарвозабон дар мавқеи худ нест, аммо на садои штаки худро баланд мекунад довари марказ ва яке аз бозиҳои марказии даври ҳафтуми Лигаи Олии кишвар бидуни гол 0-0 ҷамъбаст мешавад ва дастаҳо акнун як имтиёзӣ ба даст меоранд. Тими клуби марказии варзиши артиш бо 17 имтиёз дар ҷои дуюм боқӣ хоҳад монд ва фарқат як имтиёз мешавад байни Истиқлолу клуби марказии варзиши артиш, аммо Истиқлол бозии даври ҳафтуми худро дуер накардааст.